вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфт дар шабонарӯзи гузашта 123 каси дигар ба COVID-19 гирифтор шуданд ва то рӯзи 31 май теъдоди умумии беморон ба 3930 нафар расид. Ба иттилои расмӣ 2004 кас шифо ёфтааст ва теъдоди фавтидагон тағйир наёфтааст ва ба 47 нафар мерасад. мутахассисон теъдоди зиёде аз мардум ба дурустии умури расмӣ шубҳа доранд ва мегӯянд мумкин аст теъдоди гирифторону талафот аз беморӣ дар Тоҷикистон зиёд бошад. Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар баёнияи расмӣ дар вебсайташ ҳамчунин навиштааст, то 31 май дар мамлакат 1886 нафар зери назорати табибон қарор дошта, дар як шабонарӯзи ахир 377 нафар пас аз шифо ёфтан ба хонаҳояшон рухсат дода шуданд. Вазорати тандурустӣ мегӯяд ки ҳукумат ва вазорат тамоми чораҳоро барои пешгирӣ аз COVID-19 ва табобати беморон меандешад. Коронавируси нав ки охири соли гузашта дар шаҳри Вуҳани Чин кашф шуд, то кунун ба беш аз 5 миллион нафар дар саросари ҷаҳон сироят карда беш аз 300 000 касро куштааст.